Аэропорт ба номи Фелипе Анхелес яке аз аэропорти калонтарин дар тамоми Мехико мебошад. Аэропорт беҳад зебо, хушрӯ. Ин аэропорт нав аст. Аэропортро соли 2022 кушодагӣ ҳастанд. Аэропорт Айфа ба номи Фелипе Анхелес. Дизайнераш монанд аст беҳад ба аэропорти Истанбул монандӣ бисёр дорад, лекин на он қадар калон аст мисли Истанбул. Ман мехостам ба шумо нишон диҳам вип залҳо дар аэропорт чӣ гуна ҳастанд, чӣ гуна истифода бурдан дар кор аст, роҳи осон ва бисёр шавқовар чизҳоро дар вип зал, барое ки бисёр одамон намедонанд ҳамин чизро ва истифода намебаранд. Вип залҳо дар аэропорт духе роҳи даромад дорад. Якумаш ин роҳи оддӣ пулякӣ. Дар Истанбул дар хотир дорам, нархи даромади вип залаш $96 буд. Яхел ҷо ҳаст, ҷои арзон, яхелаш қимат вобаста аз аэропорт ва вип зал. Агар вип зал калон бошад, қиматтар аст, майда бошад, арзонтар аст. Дуюм роҳи осон ин даромадан бо картҳои махсус. Баъзе банкҳо доранд картҳои ки дар дохилаш ворид шудан бо вип залҳо дорад. Мисол картаи Алиф. Дар душанбе ман гирифтагӣ будам. Ин картаи Platinum Visa, дебитная карта Platinum Visa. Дар як сол 2 маротиба метавонед дар дохили ҳамханин залҳо дароед истифода баред. Ҳар як сол дуборӣ. ҳаст банкҳое ки зиёдтар доранд, ҳаст банкҳое ки камтар. Вобаста бо банк ҳаст. Бед як тешба дароем, ман ба шумо нишон диҳам чӣ кор кардан мумкин аст дар ин залҳо. Мана яке аз залҳои вип ном дорад The Ground Lounge Elite. Даромада мешавад мисол мисли виза, картҳо ё ин ки пулакӣ. Ҳозир омада мепурсем чанд сомон аст пулакияш. Buenas tardes. ¿Queremos el acceso? Sí, voy. Porfa. Gracias. ¿Me permite su identificación? Ah, sí, cierto. Porfa. Por favor. Yo Pero creo ahorita que... los están haciendo limpieza. Vamos allá. Sí, claro. Sí. Bueno, estamos con mesita, mesa de... ¿Juego o no? Sí, puede conectar su laptop a la mesa de trabajo. Ajá. Bienvenido. Aquí me siento. Muchas gracias. Sí. Суп будаст дар инҷо мисли соус кабоб барем. Дар инҷо чӣ? Дар инҷо сосиска дорад, сосискаш боварӣ нест хуби. Дар инҷо чӣ? Дар инҷо сосиска дорад, салат. Ҳаминҷа доштааст бринҷ қатӣ мешавад. Дар инҷа салат, пирожник, ҷугорӣ, сухарӣ, сир,
اینجا میتونید گیرت خوددوگ بازید با خودتون با همراهی سوساش. انا خلیب و پاپکورن هم بود اینجا با بچه. شاورما заказ кардам. Беҳад бамаза аст, монанд аст бо шаурмои душанбе. Беҳад аҷоиб бамаза. бале, ҳамин чизое ки дидед ҳамаш бепул дохил мешавад бо ҳамин даромади картае ки мо даромадем дар ҳамин ҷо. дар ин зал дорад хӯрдан ҳамаш кофе, сок ба ғайр аз хӯрдан зарядник, ҷои хоб метавонед камтарек дароз кашед, роҳат кунед. ҳаст массаж даст ё поча дар дохили ин ворид мешавад. ҳаст бозӣ гонка будааст, бозӣ дар компютери калон, экрани калон. ҳаст бозӣ гольф, якҷои майдак ҳаст, метавонед дароед бозӣ кунед. ҳангоми ки бо карт медароед 2 соат вақт доред. ҳамин ба ҳаст вибзалҳое ки бевақт ҳастанд, ҳаст вибзалҳое ки бовақт ҳаст. нархаша пурсидам, агар бе карта дароед, агар 700 песа ин $40 мешавад. Истанбул гуфтам ку $96 аст, қимат аст. бале, $40 мобайни 3 соат, бо карт 2 соат. ҳамагӣ разница дар ҳамин аст ки карта 2 соат, пулаки $40 бошад 3 соат. дигар ҳама чиз ки ҳаст ворид аст. ҷои панҷум ҷоя гирифтам. Айман точно гонщик намебурад. Ман ба лучи Counter Strike мемондам, янамуд мезадам шон. беҳтарин ҷо бо чӣ мехоҳед дар аэропорт бозӣ. Ин аҷоиб аст. چه میستن کوفم با فکرم که هم چه میستن ها او یک دو مشق کردن در کار. من این چیزها رو دارد ویبزال‌ها. ویبزال‌ها اساساً برای عادف است. دمگیری، خوردن اگر گشنه باشید. بازی وقتتون نگذراندن در زال اجیدن وقتی می‌دارید 3-4 ساعت وقت دارید یا اینکه زیادتر دارید. اینجا از همه جای بهترین هست برای وقت گذرانی. خونه با خیلی وقت ناز نمیگذرانید و فکرم چه اینجا. برایمون حتما این چیز رو از خاطر نبرآمده استفاده برید. اگر ویدیو مقبول شده باشد لایک و پادپیسکا رو از خاطر نبرارید.
дар тамос.